Дамдиёрони азиз, инак мо дар чанд рӯзо шуд, ки муаллим омӯзгоранд тавбат омаданд ҳамроҳии оилашон дар касалиҳои бемории устумра гирифтор мешаванд, ҳам коксартроз метиҳад. Чандин ҷо тавбат мекунанд, хай шифоша намеёбанд, аз шабакаҳои иҷтимоӣ моро дарак меёбанд, аз шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ моро дарак меёбанд, телефонона мегиранд, рост мехезанд, мебиёянд. Хай шукри худо, ай рӯзе ки мо тавбата сар кардем қачон ина беҳбудӣ шид, даравда шифошона ёфта. худованди карим хай тезтар ҳамин тариқ касаро тест шобта об рӯи мо ҳам мешавад. Ина хай шабо хушон чизе бигам. Ман ки омӯзгорам аз худи ноҳияи дурдасти ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аз шабакаҳои интернетӣ ҳамин хеле ҷои тавбатгоҳ дарак ёфтем, омадем ба пеши бигем ки доктор Акай Бахтиёр. Бисёр ҷои маъқул, ҷои қулай тавбат бигем ки бисёр аз рӯи қонуну қоида тавбат гирифтем. Мо ки ба дарди бигем ки чӯраи устунмӯра гирифтор будем, 2 сол боз инҷониб азобу азият мекашидам ва ба бисёр бигем ҷоҳо бигем ки муроҷиат карда будем, лекин тавбати худро наёфта будем. Лекин мо дар ҳамин давоме ки дар 10 рӯз дар ҳамин тавбатгоҳ тавбат гирифта истодем, аллакай дар сеюмрӯзагӣ мо аз дарди ҳамин чӯраи устунмӯра бигем озод шудем. Боварӣ дорем ки бисёри одамое ки ба ҳамин дард гирифтор ҳастанд, агар ба ҳамин тавбатгоҳ ташриф биёранд, боварӣ комил қад гуфта метавонем аз дард озод мешаванд. ҳазор раҳмат ба дастҳои шифобахши Акай Бахтиёр ки дар муддати кӯтоҳтарин моро аз ҳамин дард наҷот дод. ба ҳамин дардам занам гирифтор буд. ина марҳамат худаш гуфтаниё дора. марҳамат. раҳмат амакиш ба шумо, ба ин даргоҳтон. худо парвардигор дастотон дарда набина. худош доим аминҷа обод боша. мо чанд сол буд ки рагашта наметонистам, миёнам устунмӯрам рагаштанда 100 бор шукронаи худои меҳрубон. ай чии шумо парвардигор худо худаш баъд шумо ина мо шифо ёфтем. ҳозир раҳм мегардам 100 бор шукрона шабо хов мекунам, дард намекунам. ҳамин касоне ки амхелӣ ба дарди чӣ гирифторанд, марҳамат ба ҳамиҷа биянд. бисёр одамои меҳрубон, одамои хуб, худаш доктори мисол меҳрубон, дастҳо шифобахш коми бия иншоаллоҳ табобат меёва, бедард шида мерава. ҳазор раҳмати калон амакиш ба ин меҳрубонию ба ин чӣ ҳамин даргоҳтон. худо доим амхелӣ обод боша. ай пай қадами мо шумо ҳамин читон обод боша. худоҷон ҳамаи каса шифои комил бита амиҷа ба тани саҳат ба хона одаша биравад. ҳазор раҳмати калон амакиш. Ташаккур. раҳмат. муаллим баъд гуфтанд ки ҳамин тавбатҳои шумо да мо метонем бовар карда. мо гуфтем ки ҳамин шумо ташхис бигзарен, ки мо ташхиса бинем, ай рӯи ташхис ба гуфта метонем. ҳамин ташхисҳо шунидем ки мешава, гуфтем мешава, агар нашава мо мегем ки намешава. амакиш чиёи моро дидам, гуфтанд ки иншоаллоҳ ки шумо табобат меёвед. мо ҳамиҷа да хов кардем, ина шурӯъ ҳамаи духтурош, ҳамаи чиёш одамои меҳрубони на моро ҳурмат карданд, чӣ карданд. ҳазор раҳмати калон. мо боварӣ дорем ки агар ҳамин сохтмон ба охир бараса, боз тавбат хубтар, бо беҳтар, боз одамо зиёдтар мешаванд. боварӣ комил қай гуфта метавонем ки дастҳои Акай Бахтиёр шифобахшанд. худо додай иншоаллоҳ ба рӯзигии худо тамоми дардҳое ки ба дарди ҳамин устухону устунмӯра вобастагӣ доранд, иншоаллоҳ аз дасти Акай Бахтиёр табобат меёбанд. ташаккур. худо хоҳад бо оянда бо дигар занёмонам соз мекунем, оста оста якбора намеша, майда майда мешава. хайр барои халқи худмон хизмат мекунем. дорем ки шумо назди мо барои тавбат омадед. ҳар як ободие ки дар ҳар гӯшаву канори тоҷикистон, ин ободии тоҷикистон ай. раҳмат ба шумо ки як гӯшаи бигем тоҷикистоно шумо боз обод кардесену зебо кардесену. боварӣ дорем ки аз мумкин ки агар ҳамин хел тавбат ҳамин хели сохтмоно зиёдтар шаванд, аз мамлакатҳои хориҷ биёнд, дар ҳамин хел боду ҳаво, дар ҳамин хел ҷои хубу шифоёбанда тавбати худро гиранд. ташаккур. иншоаллоҳ.